дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сироҷиддин муҳриддин бо сиёсатмадорони аврупо тағйирёбии иқлимро баррасӣ кард. гузоштани лавҳаи хотиравӣ барои сержант Амонов бар зидди гурӯҳи Худойбердиев ҷангида буд. қадрдонии наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ки як писари 17 соларо аз худкушӣ наҷот доданд. чӣ гуна рассоми бедаст аз Ӯзбекистон асар меофарад? бозгардонии гурезагон ба Сурия чӣ гуна Русия кӯмак мекунаду Амрико халал мерасонад? бо шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам Муъинисат Амулоева. салом. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин роҳбарони намояндагиҳои дипломатии Британияи Кабир Мэттью Лоусон, Фаронса Мишел Таран ва ҳамоҳангсози доимии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон Сезин Синаноглуро ба ҳузур пазируфт. гуфта мешавад ки ҷонибҳо масъалаҳои марбут ба оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва рӯзномаи обро баррасӣ карданд. вазири корҳои хориҷӣ саҳми муҳими Тоҷикистонро дар коҳиш додани паёмадҳои тағйирёбии иқлим қайд карда, аҳамияти ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистонро ки ба ҳалли масъалаҳои мубрами обу энергетика ва иқлим нигаронида шуданд, таъкид кард, омадааст дар хабарнома. бо мақсади гиромидошти хотираи неки собиқ корманди мақомоти корҳои дохилӣ сержанти калони милитсия Амонов Маҳмад Амон Комилович дар назди мактаби рақами 10 ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷаббор Расулов ки ном бурда таҳсилкардаи ҳамин дабистон аст, лавҳаи хотиравӣ гузошта шуд. манбаъ афзудааст ки лавҳаи ёдгорӣ бо ташаббуси Созмони ҷамъиятии сипарони ваҳдат ба муносибати рӯзи милитсияи тоҷик гузошта шуд. дар ҳафти чорабинӣ таъкид гардид ки Маҳмад Амон Амонов соли 1998 зимни иҷрои вазифаҳои хизматӣ дар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҷасорат нишон дода ба муқобили гурӯҳи мусаллаҳонаи Маҳмуд Худойбердиев мубориза мебарад ва дар ин набард қаҳрамонона ҳалок мегардад. хизматҳои ӯ бо медалу ифтихорномаҳои зиёд қадрдонӣ карда шуданд, омадааст дар хабарнома. гуфта мешавад ки дар идомаи чорабинӣ баромадкунандагон аз хислатҳои нек ва хизматҳои арзандаи ӯ ёдоварӣ намуда таъкид карданд ки диловарию ҷонисории чунин ҷавонон барои наслҳои оянда намунаи ибрат аст. дар бинои вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон 5 нафар наҷотдиҳандагони раёсати ҳолатҳои фавқулода ва мудофии гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. гуфта мешавад ки ин кормандон дар маҷлиси тантанавӣ бахшида ба рӯзи милитсия қадрдонӣ шуданд. ёдовар мешавем ки чанде пеш ин кормандон мактабхони 17 соларо ки мехост худкушӣ кунад наҷот дода буданд. дар ҷумҳурии Ӯзбекистон рассоми ғайриоддие зиндагӣ мекунад ки бидуни даст расм мекашад ва ин ҳунарро ба дигарон меомезонад. Шӯҳрат Уринбоев аз рассомони ғайриоддиест ки бидуни даст тавонист ҳунари рассомиро ки даст дар офаридани асар нақши муҳимро мебозад пеша кунад. ӯ мегӯяд расмкашӣ як роҳест ки ӯ тавассути он эҳсосоти худро бозгӯ мекунад ва мушкилии зиндагиро паси сар менамояд. дар интернет ҳунари рассом бетаваҷҷӯҳ намемонад. ӯ ҳаводорони зиёде дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кард ва ҳатто дар мактаби маҳаллӣ шогирдонро тарбия мекунад. дар навор рассом устохонаи худро ки дар боми манзилаш сохтааст нишон додааст. шӯҳрат дар мавзӯъҳои гуногун расм мекашад ва инро роҳи зиндагии худ медонад. ӯ аз мардум даъват мекунад ки ҳеҷ гоҳ ноумед нашаванд ва ҳамеша ба сӯи ҳадафи худ қадам монанд. чаро амрикоиҳо барои барқарор кардани ҳаёти осоишта дар Русия халал мерасонанд ва чӣ гуна Русия барои бозгардонии гурезагони ҷанги чандин сола кӯмак мекунанд? ҳукумати Сурия мехоҳад 6.5 миллион шаҳрвандони худро ба ватан бозгардонад. барои амалисозии ин иқдом дар Димишқ конфронси байналмилалӣ бо ширкати 25 давлат аз ҷумла Чин, Русия ва Ирон баргузор гардид. вале Амрико аз ширкат дар ин ҳамоиш даст кашид ва ҳатто аз шариконаш даъват кард ки ин конфронсро бойкот кунанд. эҳтимол меравад ки сулҳ дар Русия барои коркарди нафт халал мерасонад. шунавандагони гиромӣ, бо умеди тансиятиву хотирҷамъии ҳар яки шумо дар ҳамҷо бо шумо хайру хуш мегӯем. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.